салому алайкум подписчикони азиз. Умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастед. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. Подписчикони азиз, касоне ки дар канали мо меҳмонанд, ҳатман подписатсия кунед. Касоне ки мухлиси мо канали моро дастгирӣ мекунанд, яктай лайка дареғ надорад. Баҳри наворҳои мо баҳри шумо, дастгирии шумо пешрави кори мо. Бародарони азиз, фаромӯш накунед ки мо баҳри шумо навор мекунем. касоне ки мухлисанд, тамошо мекунанд, дастгирӣ мекунанд, касоне ки харидоранд, метавонанд ки занг бизананд, харидорӣ кунанд. Подписчикони азиз, ҳатман лайкотонро бизанед, фикр ақидотатонро дар зери комментария бинависед. Сухани хуб шаб гӯед, сухани хуб гуфтан садақаҳай. Бародарони азиз, фақат мола хушу аҳамият бития. касоне ки ба шаҳри Бохтар қариба биёянд, дар хона айпешӣ бубинанд, касоне ки дуранд метавонанд ки занг бизананд, харидорӣ кунанд. мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст, 24 соат телефони дастӣ кор мекунад. бародарони азиз, моли мо шведи буғиза. бародарони азиз, якум зог ғнажине ки якум бор мезояд. 7 моҳа боло, қариб 8 моҳа буғиза. бародарони азиз, беҳад синав пари хубам дорам. моли базебай, ҳақиқат базебӣ шуда, базебай, ҳоҷати таъриф карданаш ҳам нест. як усумкаш мола хеш аҳамият пепатчон камтар маълумот метем дар масъалаи молда. мегзарем ба масъалаи нархи навош. иншоалло ки сина ки хубам фуровардааст. ина масъалаи синаашам тамошо кунед. беҳад сина ки хушрӯ дора, халтаи синаи фасон дора. иншоалло ки беҳтарина беҳтарони ноша. бародарони азиз, дар ҳамин мол аввалаш худо ягон камбудӣ дида намешавад. баҳри ҳамин наворҳои мо лайка бизанед. бародарони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии кори мо ай. наворҳои мо ҳам баҳри мухлисон, баҳри подписчикои канали Бохтар Сити. касоне ки дар канали мо подписатсия шудагианд дастгирӣ мекунанд. иншоалло ки мо ҳама вақт догӯем дар ҳаққи бародарон. бародарони азиз, бозам такрор шавад, мол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. занг бизанед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, баъзе бародарон мегӯянд қимат гуфтӣ. қиматам ки гуфта бошем, агар бисёр қимат гуфтаг нест. иншоалло ки қимат ҳам нест. ҳам бозорам айнақ канали мо дар қимат савдо мешаванд. моло фикр кунед бародарони азиз ки дар ин нархҳои мо мегӯем дастафкарам дора, муомиларам дора. бародарони азиз, бозор дат нарх мега 25000 ки бига мега фурат савдо мекунӣ, на фурат мере ура намегӯ ки дастафка дори надори, хеле гап намезани бозор дат. канал барои ҳамия ки дастафка дора. бародарони азиз, муомила дора. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. касе дат чизе маъқулай, ҳамун маъқули дилша савдо кунад. ба қимат гуфтана, ба гапҳои бад гуфтан ягон кор пешравӣ намешавад. бародарони азиз, иншоалло ки нархи мол дастрас қимат ҳам нест. мол 7 моҳа боло буғизай. масъалаи аҳлиш хӯрданаш ҳамаш кафолат дода мешавад. бародарони азиз, иншоалло ки беҳтариношай. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. хана бисёр намекунем, мезанем ба масъалаи нархи навои мол. нархи мол 20000 сомонӣ муомила дорад, дастафка дорад. муомилаи хубам дорад, дастафкашам ҳисоби канали мо ройгонай. бародарони азиз, гусала калон даст намезана. бародарони азиз, ки 7 моҳа боло буғизиш, 7 моҳа боло ай дихтир дар чормагиш ай моро даст пеш кардаги, дидаги проверка кардаги ай бо ай проверка дихтир 3 моҳи дигар гузашт. хулоса ки мол ягон камбудӣ надорад. аввалаш парвардигор мола беҳтариноша. фақат успед кунед, харидорӣ кунед. як ҷоя давом мекунем дар охири навор мо ки парвардигор ҳамаи подписчикои канали Бохтар Сити худованд баракати зиндагӣ, ризқи рӯзишонро зиёда гардонад, баракат дар касбу ҳаётшон насиб гардонад. ҳамаи бародари ғарибу мусофири моро сарбаландӣ, хонободӣ, тинҷӣ насиб гардонад. баракат дар касбу кор, ризқи рӯзишон насиб гардонад. омадани дидори падару модар, зану фарзандоншон ҳам худованд насиб рӯзӣ гардонад. то наворҳои оянда, худо ҳофиз.